апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари кории худ дар вилояти Суғд дар шаҳри Хуҷанд маркази савдо ва хизматрасонии Амидро ба истифода супориданд. Иншоот аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Саидамон Исомаддинов бунёд карда шудааст. корҳои сохтмонӣ дар иншоот моҳи июни соли 2020 оғоз гардида, ҳангоми бунёди он 55 нафар мутахассиси маҳаллӣ ба кор ҷалб карда шуда буданд. иншооти дуошёна аз маркази савдо ва хизматрасонӣ иборат мебошад. мо соҳибкорони ватанӣ бо пуштибонӣ аз сиясати муваффақонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқтидом гирифтем ки ба хотири ободии як гӯшаи ватан чунин маркази савдо ва хизматрасониро бунёд намоем. имрӯзҳо ҳукумати мамлакат барои рушди соҳибкорӣ як қатор имтиёзҳоро омода кардааст ки он баҳри пешравии иқтисодиёт заминаи хуб мегузорад. дар маркази савдои мо сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб карда шуданд. мо кӯшиш кардем ки маркази савдо ва хизматрасонӣ бунёд намоем ки ҳам ба талаботи замон ҷавобгӯ бошад ва ҳам солиёни зиёд дар истифодаи мардум бошад. дар доираи тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, таъсису ба истифодадиҳии иншооти нави маркази савдо ва хизматрасонии Амид дар шаҳри Хуҷанд дар баробари дастрасӣ ба маҳсулоти босифат, ҳамзамон барои таъсиси ҷойҳои нави корӣ, хусусан ба шуғли доимӣ фаро гирифтани 60 сокини маҳаллӣ низ имконият фароҳам овард. мо занону бонувон хушбахт аз он ҳастем ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвари азизамон таҳти сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саҳми арзандаи худро мегузорем ва кору фаъолият менамоем. ба хотири ҳарчи бештар таъмин намудани занону духтарон бо ҷойи кор, масъулин иқдом гирифтанд ки нақшаҳои мушаххасро амалӣ созанд. ҳамин тавр аз шумораи умумии кормандон 40 нафарашро занону духтарон ташкил медиҳанд. боиси сарфарозии мост ки дар ҳар сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти Суғд аз қудуми муборакашон файзу баракоти дигар ба зиндагии мо ворид мешавад. мо занону бонувон хушҳол аз он ҳастем ки имрӯз бо шарофату дастгириҳои бевоситаи муҳтарам пешвои муаззами миллат боз як маркази савдо ифтоҳ ёфт. ман қаблан дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Федератсияи Русия қарор доштам ва ҳамчун фурӯшанда дар мағозаи писёричка кор мекардам. шукрона мекунам ки шароити кории ҳозирам ками надорад ва наздикии маҳалли зистам қарор дорад. ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ миннатдории худро баён мекунам. зимни ба истифода супоридани иншоот ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки дар маркази савдо аслан маҳсулоти истеҳсоли коргоҳу корхонаҳои ватанӣ аз ҷумла маҳсулоти гӯштӣ, ширӣ, қаннодӣ, кишоварзӣ ва нонӣ ки дорои сифати баланду аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошад, ба фурӯш бароварда мешавад. ҳамзамон таъкид карда шуд ки дар оянда бо роҳи васеъ намудани самти фаъолият шумораи кормандон бахусус занону духтарон зиёд карда мешавад. боиси сарфарозӣ ва ифтихори мо занону бонувон аст ки имрӯз бо ҳидоятҳои нек ва дастгириҳои рӯзафзуни асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам иҷрои рисолати асливу азали худ, яъне ҳаёт бахшидан, тарбияи фарзандону насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстиву худогоҳӣ, хиштаншиносӣ, боз дар ҷомеа мавқеи худро пайдо намуда дар соҳоти мухталифи хоҷагии халқ ғайратмандона меҳнат намуда истодаанд. албатта ҳамаи ободкориҳо, бунёдкориҳо, созандагиҳо ба истиқболи ҷашни фархундаи миллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифта истодааст ва қомат афрохтан ва бунёд гардидани коргоҳҳои истеҳсолӣ ва иншоотҳои ҷашнӣ имконият медиҳад ки имрӯз занони мо бо ҷойи кори доимӣ ва музди меҳнати хуб таъмин гардида бошанд. маркази савдо ва хизматрасонии Амид бо тарҳи муосир ва шаклу услуби хоси меъморӣ бунёд гардида, дар назди иншоот таваққуфгоҳи нақлиёт бо 90 ҷойи таъсис ва атрофи бино ободу зебо карда шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта ва иқдоми созандаи соҳибкори ватанӣ баҳои баланд дода, масъулонро вазифадор намуданд ки бо истифода аз имкониятҳои ҷойдошта тадбирҳои ободонию созандагиро вусъат диҳанд.
мавриди зикр аст ки дар замони соҳибистиқлолӣ ба хотири рушди бахши хусусӣ ва ҳавасмандгардонии соҳибкорону сармоягузорон ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон як қатор имтиёзҳоро фароҳам овардааст. натиҷа ҳамин аст ки сол то сол дар мамлакат бо азму иродаи қавии соҳибкорону шахсони ватандӯст корҳои созандагӣ ба хотири беҳтар намудани инфрасохтори шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум авҷи тоза касб намудааст. масъулони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди амид низ дар заминаи ҳамин ташаббусҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маркази савдо ва хизматрасониро бунёд намуда бо ин васила дар ободии як гӯшаи тоҷикистони соҳибистиқлол ва таъмини сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор саҳми худро гузоштанд.